Салом алейкум, дӯстони азиз. Рости гап ба аз ман бисёр нафарон пурсида истоданд ки зебосанами соли 2019 шуд. мувофиқи овоздиҳӣ ва мувофиқи қарори аъзои ҳакамон, зебосанам 2019 Мунира Баҳромзода гаштанд. Мунира Баҳромзода аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, вилояти Суғд, яке аз иштирокчиҳои мо буд, ки ғолиби ин озмун гашт ва соҳиби шоҳҷоиза бо маблағи 50 000 сомон мукофот пулӣ ва ҳамзамон унвони зебосанами 2019-ро соҳиб гашт. Рӯзҳои наздик мусоҳибаи пурраро ҳамроҳи Мунира Баҳромзода интизор шавед дар Имшаб ченел дар саҳифаи мо ва умуман оиди ин лоиҳа, ки ин лоиҳа чӣ гуна гузашт, зебосанам чӣ гуна баргузор шуд, чӣ гуна мушкилиҳо буданд. Дар бораи ҳамааш ба пуррагӣ рӯзҳои наздик дар Имшаб ченел маълумоти муфассал ҳам пайдо мешавад ва ҳамзамон мусоҳибаи калони пурра. ҳатман интизор шавед, обуна шавед, онҷо колокольчик ҳаст, ҳатман подписатсия кунед. Саломат бошед. Мубориза Усмонов бо шумо. Хайр.